соли дуввум аст ки боғи фарҳанги фароғатии Камоли Хуҷандиро майдони лолазор зеб медиҳад. Имсол дар ин масоҳат зиёда аз 300 000 гули лола шинонӣ доштааст. 34 намуди лолаҳои гуногуни ороишӣ дар ин ҷо шинонида шуд. Пас аз шукуфтани он ва ташрифи меҳмонон ба боғи мазкур, аз субҳи барвақт аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ба тамошо омаданд. Хурду калон ба таъби шод аз ин мавзеъ дидан карда, ин зебоиро дар телефони худ расмгирӣ намуданд. ҷудоям зебо лолаҳои зебо барои ташкилкунандагони ҳамин базмгоҳу ҳамин лолаҳои зебо миннатдорӣ баён мекунем. мо ҳар сол барои тамошои ҳамин сайри лола меоем. дар кӯдакон ҳисси зебоипарастӣ бедор мешавад. онҳо ҳам тамошо карда як лаззат мебаранд. хусиятмоҳ Умарализода аз ноҳияи Масчоҳ омадааст. ӯ омӯзгори фанни биология мебошад. дар рафти таълим шогирдонашро барои тамошо мебарад. ташкили ин гуна манзараро барои бедор кардани ҳисси зебоипарастии наврасон муҳим донист. ҳар сол мо ба тамошои сайри гули лола меоем ва миннатдор ҳастем ки чунин як манзараи зеборо барои мо ташкил карданд ва худ ман биолог ҳастам ва аз тамошои чунин гулҳо лаззат бурда миннатдории худамро баён мекунам. дар ҳудуди боғи мазкур ки наздики 9 гектарро ташкил медиҳад, ҳамзамон беш аз 100 000 беғ кӯчати дигар нави гул ва зиёда аз 30 намуд дарахту бутаҳои ороишию ҳамешасабз шинонӣ доштааст. шинонидани лола дар ин мавзеъ аз моҳи ноябр оғоз гаштааст. масъулони боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ аз сокиноне ки ба тамошо меоянд хоҳиш доранд ки ҳусни зебои боғро халалдор насозанд, зеро пайи ин зебоӣ меҳнати гулпарварону боғбонҳо меистад. мо имсол бевосита ба сипориши ва муҳтарам ҷаноби оли пешвои миллат Эмомали Раҳмон ва эълон кардани 2019-2021 гузарондани фестивали лола моям ҳамчун як қатор боғҳои ҷумҳури мо боғи Камоли Хуҷандиам иштирок кардастем. 2019 мо амн фестивали лолая озмони ҷумҳуриви гузашташудагӣ буд. мо ҷоизаи дуюм ишғол кардем. имсола мо ният кардем ки ҷойҳои намоёна ишғол кардем. баъди оро додани боғ бо лолаҳои рангоранг имконияти истироҳат ва баҳра бардоштан аз ин зебогӣ пайдо шуд. сокинони вилояти Суғд метавонанд ки аз субҳ то шом аз ин зебогӣ дидан намоянд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.